бачаҳо падвик кӯб ёфтам мошин, аммо барои одамое ки ҷиддӣ ҳастанд ва через нотариус меоянд менависанд ки ин дар ҳақиқатан ҳам қадари сумметин. баъдиқа тамошо кунед. Мерседес Вито мегӯям бародару азиз, грузовой, моторш ДВД дизел, мошин ба дараҷаи свежае ки одамое ки ин мақсад ҳай карайно ки ҳамин системаи ҳамин мошинҳоро мефаҳманд, инҳо ба қадри ин мошин мерасанд. Мошин қарор дорад дар ҳамин Истра Звенигород, дар ҳамин территория. бачаҳо ҳозир ман салонша нишон медиҳем. Нархшам қимат нест. нархша бародару азиз қимат нест. Ну одамое ки агар ки шароит доре, имконият доре, ол ба салон ну рафта идрина нишон медиҳем. Дигар кини свежи мошина бачаҳо. дида айди тарафҳои мешава ина. ҳозир уснавҳои кунем то шумо бифаҳмед. илтимос видеоро то охира тамошо кунед. алиш намешава бачаҳои азиз. алиш намешава. замин мошин пошини тарису алиш намешава. ин зарани бигум то. мошинчаро тозагиша бинед. чиста ҳамин тоҷикона барои одамое ки фудситиво, садоводу, южни воротаво, люблиново, яъне ки имсое ки бор мекашем. ана ки дигар кини мошин. мошинчаро ҳамаша ҳуй кардам. ина иҷаша ҳоз дарша мекушам. и даршам бибинед бародару азиз. ина мошинча механик ба дилпур. нархш 1,400,000. нархш 1,400,000. бародару азиз тамошо кунед. як бор дигар Мерседес, моторш ДВД дизел, свети шоколадный, шароитош тенҷ, салонш бомба шакарная, дарни курсиам ҳамчунин. бародару азиз нигоҳ кунед ина. ин салона навиша бибинед. ай бародарои худ ма бои хеле телевизор задагӣ ҳама тарафа шароитош хуб карагиянд. ин нави танаи ябине бародарои полностью нав аст. ҳамаш нав. кадмет ки ҳамин мошина харидане кадмет шароит доре. кадмет ки мисол мегем дар ҳақиқатан ҳамин мошин дар корта падвику меги намедонам ки первоначально чанха мегира, аммо через нотариус барое ки бисёр подводит карагиянд мегӯяд бародар худаш мошини меёра аз тарафи Америка ҳамҷо. бо чӣ бигум ту мошини номрош ягон запрет мапрет надора. занг бизане. ягон запаска дора хатиш? запаска ва балон дора. я балон я запаска дора. чӣ моторша чӣ гуфтӣ? моторш дизел. не дизел бо се гуфтӣ? 646 мотор. 646 мотор бародару азиз, 300,000 пробег дора. ина бачаҳои азиз мошинчаро ба дили пур бибинед. занг бизане аз нӯи бобоҷон салом гӯед. илтимос видеоро паҳн кунед. бо наги хабар накардед. мошинча арзон. нигоҳ кунед дӯстони азиз. ба дили пур ҳама тарафа хуб. ман хай пол нишон додам. бачаҳо нигоҳ кунед. мошинчаро реклама карда шуд. барои шумо грузовой кадмети шароит доре. ба дили пур занг бизанед. аз нӯи бобоҷон салом гӯед. мошинчаро бихаред. просто нава. мошин нави бадай. ин мошина иҷо омадагем ҳоҷӣ? фу ина бародару азиз кадмети харидор ҳастед. ба дили пур шероинар нав ҳама тарафаш навай бародаро. балоношам нав се сезони ледни задагӣ пачка. хуб видео бисёре бачид. занг бизанед аз нӯи ман салом бигӯед. худо нигаҳдор. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.